ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳаду. умед анҷа и барои умед суркарам набуду, барои телефонкушоӣ буд. дӯстони азиз, чанд вақт буд ки дар канал видеои абзорӣ надоштем. якчанд моделҳои беҳтарин баромад. имрӯз хостам ки инҳоро кушода ба шумо дар борааш маълумот диҳам. ҳамеш бо зарядҳояш хуб медорад. инчунин касоне ки намедонанд, дар мо айфонҳои қимат ҳам аст. 11 Pro Max, 12 Pro Max, инҳо ҳам дастсафкаш то Тоҷикистон ҳаст. инчунин моделҳои нави Realme ҳаст. боз якчанд моделҳои дигар ки дар давоми видео ҳамашро мефаҳмонам. боз як чизи дигарро қайд кунам ки як тӯҳфа дорем. якчанд тӯҳфа дорем. инамин як наушник лукс качества тӯҳфа мекунем. боз якчанд тӯҳфаҳои дигар. агар моро то охир ҳамроҳӣ кунед, дар давоми видео дар бораш ба шумо маълумот дода мегузарам. хуб, оғоз мекунем аз телефоне ки батареяш 7000 мАч аст. M51. хуб, мекушем телефони M51. дӯстон, дар ин ҷо як чизро фаромӯш кардам. ҳоло дастафки телефонҳоро ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ҷорӣ кардем. махсусан вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Хатлон, хулоса ба тамоми Тоҷикистон дастафка ҳаст. касоне ки телефон хариденанд, ба сайти alabum.com дароед, заказ кунед. Samsung M51. экран 6,7 дюйма. памят танҳо оперативни 6 ба 128 гигабайт. NFC дорад. Протсессораш Snapdragon 730G. аз ҳама чизи хуб ва беҳтарин дар ин телефон батареяш 7000, яъне 7000 мАч аст, ки маро ба ҳайрат гузошт. яркости экранро каме паст карда YouTube тамошо кардам, ки дар 1 соат 5% заряд рафт. дар ним соат бозии PUBG бошад, аз 7 то 9% меравад. ин ҳам аз яркости экран ва фаъол будани дигар программои телефонатон вобаста аст. дар бозӣ хуб аст. ҳатто пас аз ним соати бозӣ сустшавии телефон мушоҳида намешавад. температураи батарея бошад ба 38 градус боло меравад. асосан яркости ин телефонро зиёдтар таъриф мекунанд, ки монандӣ дорад ба телефонҳои флагман, яъне телефонҳои қимат. отпечатки палецаш дар бараш аст. ин як дизайни нав, ки дар моделҳои охирҳои соли 2020 ва аввалҳои соли 2021 аксарияташон, яъне бо чунин отпечатки палец ҳастанд. хуб, акнун мегузарем ба телефонҳои каме арзон, ки инро худи муҳоҷирон ба бачаҳои мо занг зада хоҳиш карда буданд, то барои онҳо телефонҳои каме арзонтарро пешниҳод кунем ва онҳо тавонанд ки ба хонаҳои худ равон кунанд. мо дар ин ҷо якчанд моделҳои арзонро овардем. A02 яке аз телефонҳои буҷетни аз компанияи Samsung дар соли 2021 ба ҳисоб меравад. ин телефон се ранг дорад: сиёҳ, кабуд ва сурх мешавад. нархи ин телефон айни ҳол 9790 рубл. оянда шояд арзон шавад. памяташ 32, экран 6,5 дюйма, ки нисбати Samsung A01 албатта калонтар аст. боз як плюси калони дигар дорад, ки батареяш 5000 мАч аст. пеш аз ин Samsung A01 ҳамагӣ 3000 мАч буд. аз сабаби он ки телефонҳо дар ин ҷо хело зиёд ҳастанд, зиёд маълумот дода наметавонам. хуб, мегузарем ба телефони дигар. Realme C11. ин ҳам батареяш 5000 мАч аст. памяташ 32. дар қафояш ду камера дорад. як камераи асосӣ 13 мегапиксел. экран бошад 6,5 дюйма ва протсессораш бошад Helio G35 Gaming, яъне протсессори игравой, ки ин барои телефонҳои арзон албатта як плюси калон аст. нархи ин телефон ҳоло 8990 рубл меистад. дар экрани телефон заводской ламинат часпонда шудааст ва дар телефон бошад ду сим-карта ва як ҷой барои флеш-карта ҳам ҳаст. дар комплектатсияш як зарядник ва як скрепка барои кушодани сим-карта ҳам ҳаст. хуб, акнун мегузарем ба яке аз телефонҳои каме аз ин қиматтари Realme C15. яке аз телефонҳои буҷетни ба ҳисоб меравад. дар нархи 12900 соҳиби телефони батарея 6000 мАч шудан, ин худ як ғолибияти калон аст.
памяти ин телефон 64 гигабайт, боз мешавад 4 ба 128. отпечатки палец дорад. ин ҳам дар экранаш ламинат часпондагӣ. як одати хуби Realme дар он аст ки қариб ки ба ҳама телефонҳояш яъне заводскои ламинат часпонда баъдан равон мекунад. Протсессор Mediatek Helio G35. ин протсессорам яъне монанди протсессори Realme C11 аст. як плюси дигари ин телефон NFC дорад. дар қафояш 4 камера. камераи асосӣ 13 мегапиксел, фронталния камера бошад 8 мегапиксел. фикр мекунам ки қариб ҳама чизҳои асосиашро гуфтем. хуб, мегузарем ба яке аз телефонҳои топови флагман, яъне кароли телефонҳо гӯям ҳам хато намекунем. iPhone 12 Pro Max. дар ҳақиқат дизайни хело зебо дорад. ростӣ махсусан ранги кабуди Pro Max ба ман хело писанд омад. дар даст удобно меистад. дисплеяш 6.5 дюйма, памят 128, 256 ва 512 мешавад. камераш 12 мегапиксел, ки ин камера аз худи iPhone аст. бисёр камераи хуб аст. телефон бошад 5G, 4K съёмка мекунад. инчунин оптическая стабилизация дорад. протсессораш A14, охирон протсессор аз компанияи худи Apple аст. NFC дорад. вазни телефон 228 граммро ташкил медиҳад. батареяи ин телефон 3687 мАч аст, ки ин аз худи компанияи Apple ва зарядро бошадам хело хуб медорад. дар вақти мусиқӣ гӯш кардан тақрибан 65 соат меравад. дар тамошои видео бошад 17 соат. инчунин 20 рез заряд дорад. дар ним соат бошад телефонро 50% пур мекунад. мутаассифона дар комплектатсияш вилкаи зарядмониро фаромӯш кардам. аниқтараш шояд дар комплектатсияш ҷой нашуда бошад. дар комплектатсияш ҳамагӣ як кабел Type-C, документ ва як нишонаи худи Apple-ро дорад. хайрият ки як скрепкаам барои кушодани сим-карта гузоштам. боварӣ дорам ки ба соҳибони iPhone 12 Pro Max гирифтани як блоки зарядник ягон мушкилӣ надорад. дӯстони азиз, дар бораи тӯҳфаҳо ҳаминро гуфтаниам ки касе ки 3 комментари хуб менависаду ва комментараш класси зиёд мегиранд, дар ҷои якум як наушники AirPods 2, дар ҷои дуюм як повербанк ва як смартчаси, дар ҷои сеюм бошад як повербанк. хуб, ин буд видеои навбатӣ. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. ин ширкати давом мебошад. танҳо ҳамин ширкатро ба шумо тавсия медиҳам ки дар ин ҷо доруҳои гиёҳӣ аз қабили Epimedium Niapasta барои бақувват кардани мардонагӣ, барои ришу мӯи сар баровардан Minoxidil аст ки аз Амрико оварда мешавад ва барои фарбеҳшавию, барои харобшавию, барои дарди меъдаю, барои мӯҳ рехтану, барои тамоми намуди дардҳо доруҳои гиёҳӣ дар ин ширкат ҳаст. метавонед дар рақамҳое ки дар поён аст муроҷиат намоед. агар ки ҷавоб надодан успед намекунанд, яъне ки бисёр зангоз бисёри бад ҳаст, дар WhatsApp нависед. хубтараш дар WhatsApp нависед ва ба шумо ҳатман бо навбат ҷавоб медиҳанд. доставкаашон ба тамоми шаҳрҳои Русия ҳаст, яъне ки тариқи почтаи Русия равон мекунанд ва ҳатто ба Москва ҳам. ҳатман муроҷиат кунед.